бо мақсади коҳиш додани сафи занону духтарони бадахлоқ ки яке аз паҳнкунандагони касалиҳои сироятии ҷинсӣ мебошанд, масъулини шуъбаи кофтукови ҷиноятии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд амалиёти профилактикии ахлоқ гузаронидаанд. дар доираи амалиёти мазкур коргузорӣ дар минтақаҳои гаштугузори фоҳишаҳо ва ҷойгоҳи ба ҳаракатҳои бадахлоқона заминагузоранда аз ҷумлаи дискоклубҳо амалӣ карда шуд. ошкорсозии якчанд далели ба маънавиёти ҷомеа таъсиррасонанда натиҷаи ин чорабинӣ аст ки оқибати пешгирӣ нагаштани он зарбаи сахтест ба генофонди миллат. хизматрасониҳои шаҳвонии даъватӣ ва қади кӯчаҳои интизори мизоҷ истодани ҷавонзанҳо агар рафтори маъмулии танфурӯшӣ бошад, усули наву пешрафтаро занони сабукпой дарёфти мизоҷ дар дискоклубҳо ва марказҳои дилхушӣ медонанд, ки бо ташриф овардан ба чунин ҷойҳо фаъолияташонро ба роҳ мондаанд. ба маълумоти шуъбаи кофтукови ҷиноятии милитсияи Суғд, аз рӯи мушоҳидаҳои оперативӣ имрӯз дискоклуб ва марказҳои дилхушӣ омили воқеии доман паҳн кардани чунин як зуҳуроти номатлуб гашта, ронандаҳои кирокаш ба ҳайси мусоидаткунанда шинохта шуданд. агар дискоклуб ба зани сабукпой барои пайдо кардани харидор шароит фароҳам созад, ба ҷои таъингардида бурда овардани занҳои бадахлоқ аз хизматрасониҳоест ки ронандаҳои таксӣ анҷом медиҳанд ва бозори танфурӯширо гарм месозанд. пӯшиданест ки фоҳишагию танфурӯшии духтарону бонувон амалест ки номусу иффати ҷинси латифро доғдор месозад ва барои даст задан ба ин гуна шуғли беобрӯкунанда чизе баҳона шуда наметавонад. дар рафти амалиёт маълум гардид ки гумроҳзадагони ин ҷода кам нестанд. давоми чанд соати корӣ 35 нафар занони аз 18 то 40 сола ба шуъбаи милитсия дастрас гардида, нисбати онҳо маводҳои маъмурӣ тартиб дода шуд ва 7 нафар ҳамчун фоҳишазан дар қайди марказонидашудаи шуъбачаи ахлоқии шуъбаи кофтукови ҷиноятии раёсат сабт гардид. соҳаи тандурустӣ ҳамеша ҳушдор медиҳад ки занони сабукпой аз сабаби мунтазам ҳамхобаҳоро иваз намудан мубталои бемориҳои сироятии ҷинсӣ буда, оқибат дигаронро низ ба бемориҳои гуногуни сироятшаванда гирифтор менамоянд. бо гузаронидани амалиёти ахлоқ, мақомоти корҳои дохилӣ мехоҳад пеши роҳи ин зуҳуроти хатарафзо гирифта шавад.